доктор Зокир, боз як саволи бисёр муҳим дар мавриди рӯзадории моҳи Рамазон. мутаассифона бисёр бародарону хоҳарон дар моҳи Рамазон амри рӯзадориро riоя намекунанд. оё дар партави Қуръон ва суннат ба мо маслиҳат дода метавонед? бо тасдиқи оне ки рӯза доштан дар моҳи Рамазон воқеан барои ҳар як мусалмон фарз аст. дар бисёре аз оятҳои Қуръон ва ҳамчунин дар ҳадисҳои саҳеҳ ошкору возеҳ гуфта шудааст, ки рӯза доштан барои ҳар мусалмон ҳатмӣ, яъне фарз аст. иншааллоҳ, ҳоло мо боз гап мезанем, ки барои кӣ фарз аст. дар Қуръон Аллоҳ гуфтааст, сураи Бақара, сураи 2, ояти 183: эй касоне ки имон овардаед, эй касоне ки имон овардаед, рӯза бар шумо фарз шудааст, ҳамон гуна ки бар касоне ки пеш аз шумо буданд низ фарз шуда буд, бошад ки парҳезгор шавед. дар ин оят калимаи арабии кутиба истифода шудааст. маънои кутиба таъйин кардан аст. он ҷо ҳамин хел гуфта шудааст, дар баробари дигар таъйинотҳо бароятон таъйин шуд, яъне фарз карда шуд рӯза. ҳамон гунае ки бар касони пеш аз шумо буда таъйин карда шуда буд. ин чӣ маъно дорад? яъне рӯза доштан ҳатто барои наслҳои пешин, яҳудиён, насрониён ва ғайраҳо фарз буд. инчунин барои мусалмонон низ, яъне барои муъминон. дар идома мефармояд, аввалан бар шумо фарз аст, дуюм барои касоне ки пеш аз шумо буданд, ва саввум ин ки шумо таҳаммулпазириро омӯзед. калимаи арабии таттақун аз калимаи вақъа гирифта шудааст, ки якреша бо калимаи тақво мебошад, яъне эҳсоси тарс аз ғазаби Аллоҳ, ва ё ба ибораи дигар чизе монанди худотарсӣ, парҳезгорӣ ва ё тақвост. Аллоҳ мефармояд, ба шумо таъйин шудааст ки рӯза гиред, то таҳаммулпазириро омӯзед, то тақво дошта бошед. яъне тақво ин худотарсӣ, некӯкорӣ ва худоҷӯист. чӣ мешавад вақте ки шахс рӯза мегирад? ӯ ташнаву гушна мемонад. одатан шахси шикамаш сер қувваи кофӣ дорад. ҳатто барои иҷрои коре ки ҳаром бошад, метавонад ба гуноҳ дучор шавад. аммо дар баробари шурӯъ кардани рӯза, майли шумо ба амалҳои ҳаром ба таври назаррас кам мешавад ва дараҷаи тақвои шумо боло меравад. аз ин рӯ доштани рӯза ба шумо кӯмак мекунад, ки худдорӣ кунед ва ба дараҷаи тақвои худ биафзоед. гузашта аз ин дар Қуръон, дар сураи Бақара, рақами 2, ояти 185, Аллоҳ мефармояд: моҳи Рамазон моҳест ки дар он Қуръон нозил шудааст, китобест роҳнамо барои мардум. ва далоили ошкоре аз ҳидоят ва ҷудокунандаи ҳақ аз ботил аст. ва Аллоҳ дарҳол пас аз ин мегӯяд, касоне ки ин моҳро дар меёбанд, бояд рӯза бигиранд. яъне рӯза фарз мешавад ба мусалмононе ки моҳи Рамазонро дар меёбанд, бояд рӯза гиранд. дар зер баъзе истисноҳо ҳастанд, ки агар бемор ва ё дар роҳ бошед, рӯзаро ба таъхир гузоштан мумкин аст. аммо нуқтаи асосии оят ин аст, ки рӯза гирифтан дар моҳи Рамазон барои ҳар мусалмон фарз аст, ба истиснои чизе ки дар боло оварда шуд. гузашта аз ин, як қатор ҳадисҳои саҳеҳ вуҷуд доранд, ки ба фарз будани рӯза барои мусалмонон далолат мекунанд. ман иқтибос меорам яке аз муҳимтарин ҳадисеро, ки дар он пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам гуфтанд. дар саҳиҳ Бухорӣ, ҷилди 1, дар китоби имон, ҳадиси 8, пайғамбари гиромӣ фармуданд, ки ислом бино ёфтааст бар 5 рукн. аввал, ла илаҳаиллаллоҳ муҳаммадур расулуллоҳ, яъне маъбуде ҷуз Аллоҳ нест ва пайғамбар Муҳаммад фиристодаи ӯст. дуюм, адои намози фарз. саввум, пардохти закот, закотҳои воҷиб. чаҳорум, адои ҳаҷ, яъне зиёрати шаҳри Макка. ва панҷум, доштани савм, яъне рӯза мебошад. бинобар ин дар асоси ин ҳадиси пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам дар саҳиҳ Бухорӣ, ҷилди 1, дар китоби имон, ҳадиси рақами 8, рӯза яке аз рукнҳои муҳими ислом аст,
یعنی اون تنها فرض نیست بلکه یکی از رکنهای اساسی اسلام به شمار می رود. از بین این 5 رکن اساسی یکی اش روزه می باشد. در اساس این دلیل ها ما به خلاصه می آییم که روزه برای تمام مسلمانان فرض است. راستی گپ به فکرم به این سوال جواب روشن‌تر از این را گرفتن غیر امکان است. امیدوارم که بسیاری ها این را به اعتبار گرفته در این ماه روزه‌داری را سر می کنند.